Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, иншоаллоҳ, ки хуб ҳастед ҳама каса. Шаби ки бародарои мебинед, дар ҷои мо меҳмон шуданд. Бародармона банкаша задем, фитобочка биромад. Бародар, фитобочка, массаж пасаж чӣ гузашт? Бародаро да чӣ гуфтани? Биёед, иншоалло, бародарони азиз, мо дар метрои Чопистан қарор дорем, шавои ярмаркада, чорум этажда, Азия Ҳиҷома дар хизмати шумо. Ина номерои ҳарвақта ҳиҷомакун бошем, марҳамат, биё, иншоалло, мо дар хизмати бародари герион задем. Машааллоҳ, беҳтарин хуми бародармон биромад. Якум бора камтар сиёчопа, яъне ки ҷазириштаги хунуш. Бародар, чӣ хеле, чӣ хел касехта? Чандум бора ҳиҷома кадасе? Якум бора. Равшани ҳамин ҳиҷомада чӣ гуфтани худат?